Ҳузур дорем дар Фархор. Ина қишлоқа нигоҳ кунед, чӣ хеле, бародарони азиз. Як чиза барои подписчикони азиз, як соат вақт дорам гап занам. Як аксияи идона шудагиай, ай ҳамада эҳтиромона хоҳиш мекунам. Навор ҳози примерно соати 18:00, як соат пас ӯй мешавад. Ҳама каса медроем, наворда як вай мекунем, я лайкира меҷиқем. Медони, хубтар, беҳтараш чия? Агар ҳар касе ки лайки, комментараш, мисол, лайки бисёр бигира, комментараш вай бисёр бигира, соҳиби як сару форма аз анами дукон мешавад. Бародарони азиз, ина диден, инами ютуб канали мо данем, хел медроем. Ина якум нафар, ина хидм лайка меҷиқам. Ина инем хел ютуб канали мо медроен, бародарони азиз, ина медроем, инеҷада ина тап меброяд. Дидем, бародар, анамҷа доз медроем, ним соат пас видео ҳои мешавад. То ҳам чуғота ҳама каса я лайкира меҷиқем, соҳиби тӯҳфаи беҳтарин мешавем. Ҳозир бародаро будуран ку вай кардан бигирем, будуроен ҳама каса ку як суҳбат кунем. Связь чӣ хел боша, интернет ку я будурои сонҷон, интернет чӣ хел кор кеса, часпиде, начаспидесай? Салому алайкум, бародарҷоно, ку будуроен ҳама каса. Ина Абдулло қати ассалому га коша. Абдуллоҷон, ҳама каса ку будуроен, 117 нафар дар эфирен. Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Ина ҳозир набуромада иҷода ку ҳама каса будуроен. Як чиза ба сами ҳар як кадомтон бирасонам, як бор бо диққат тамошо кунен, я лайкира биҷихен. Дӯстони азиз, имрӯз дар деҳотем, ина қишлоқ, аллакай баҳорра нигоҳ кунед, чӣ хеле жагия. Дар қишлоқ, дар Калмаркас ҳузур дорем айни замон мо, бародарони азиз. Чира будро, Эҳсонҷон? 127 нафар. Як чиза на, бародаро, ҳама дар ҳамиҷа тамошо кунен, успеть кунен, соҳиби як форма меша. Агар дар Москва ҳам боша, агар тӯҳфара дигар нафар бубара. Ина, бародарам, ин иҷа медроем на ютуб канали Раим Продакшн, соати 18:00 ҳамирӯз видеое меша. Ин мера диден, магазин бо як кори хайриявӣ барои як додарчаи азиза дар ҳамҷа ёфтем, кардемаш. Ина, бародарони азиз, ин мера диден, ҳама каса медорем дар навор, я лайкира мечиқем. Дар ютуб канал 155 нафарем. Ку чанд кас медорад? Ҳозир ман ссылкаша дар комментария закрепить мекунам. Ин инҷада ина метова, ина, бародаро, ин иҷа дози эфири хидмо рафтесай, ин иҷада меҷиқем. Ина дидем видео, ина Довуҷонам, ина нигоҳ кунед, Довуҷона, видеои Довуҷона мебинем, 155 нафар. Инами срочно да медроем, ҳозир мебинем, ку чанд кас меҷиқа, чанд кас соҳиби шоҳ ҷоиза мешавад. Бародарони азиз, ку 179 нафарам. Бовар ка, аҷоиботи бат. Ана комментариёро мехонем, ку чӣ хел мешавад. Ту ба канали ки нависти, Эҳсонҷон? Не, ба канали ма будро бинавис. Ана акозир 172 нафар. Ин ҳамон бача чӣ шид, брат? Дина партофтиш ку видеоша. Довуҷон, иншааллоҳ, Довуҷона навораш мебурояд. Бародарони азиз, ду бор мо ютуб да партофтем видеоро, ҳисоби дасташ нарушение задам, бо партофтемаш. Хай, инстаграмда мардум ад души дастгирӣ кардесен, машааллоҳ, мебурояд. Ура дастша, дӯстони азиз, то 17 солагиша ҷарроҳӣ мекунанд. Хеле просто так не, то 17 солагиша ура танаша мегӯянд ку шинидан ки бувад монанд дидан. Ура айпеш бинед, оли ма пахши мустақим қатиш мекунам, шумо як бор бибинед, нигоҳ кунед, ки чӣ хеле вазъияташ. Бародарони азиз, бениҳоят вазъияташ вазмини бадай, ки даста хай гудак худаш дилёв намешавад, ки ҷона ҳами даста як узақ мешавад, чӣ хел месӯзад. Ана бурумад, инем ссылката дидем, бародарони азиз. Ина ма закрепить мекунам, ҳама касаем ссылката мечиқем, рост дуруни видео медроем. Ина ку ссылкада ина бидроя, ку чанд кас, ягон кас дуромад? Дар чи нависанд комментария? Ҳамон видеое ҳаста, бародаро, бидроен, комментария бисёр бинависен. Соати 18, ҳозир ним соат пас видеое мешавад, тамошо кунен, шоҳҷоиза дорад. Хай, интерес не, баъд уҷода суҳбатҳо зур рафтаги ҳамроҳи коргаро, ҳамроҳи додарчаи азиз. Як чизе ҳаста, ки суҳбати озода. Қишлоқи Калмаркас ба пеш. Ҳо, бародарҷони азиз, ина қишлоқ де. Ман як бор шуморо ишон бутам, ҳозир як бор ишон бутам. Ай, ина Калимаркас, ина мактаби шаш связь ки ҳаста, ина иҷа, ина нигоҳ кунед. Ина дидем, бародаро, қишлоқ чӣ хеле зур шудагия. Ин иҷа Абдулло, дидем, чӣ хеле зур шудагия. Лайкҳоро биҷиқем, бародарони азиз, иншааллоҳ, беҳтарин мешавад. Ку видео да бидро, Эҳсонҷон, чӣ гапе? Видео эфир надору, ту видео бидро, бачам. Вставить ки ссылкара биҷиқшанам хел. Ана омад, ку бидро, худу дохи дурома. Инам ссылкара диден. Э, бача, бародарони азиз, 164 нафарем. Ина ҳозир мебинем, чанд кас комментария нависага. Ина якум нафар кӣ боша? Ина Мустафо навистай: «Салом алейкум, ака». Э, ва алейкум вассалом. Иам Мустафо навистай, ирам Абдусатор навистай, Абдусалом, Абдусалом Шодиев навистай: «Салом». Ва алейкум вассалом. Инеш кияй? Оз ини бародари азиза мебинем, сеюм нафар. О, сеюма ҳуй накард, ҳозир ина сеюма мебинем. Иш Далер Ҷабборов. Ва алейкум ассалом, бародарони азиз, ина 17 нафар ҷиқидай. 170 нафарем, ку шумо ҳам дорем, хел рост YouTube канали ма медроем. Ина ҳуй мешава, инҷа да эфир рафтесай, видео да меҷиқем, якум видео ҳамия, диюм ина Довуҷон. Ина рост болои ира XK XK ана рост болои ана ҳамида меҷиқем. Ку чанд кас медроя, успеть мекуна 17 нафар, 174 нафар зрителай ку, о 19 нафар шид, данотон ҷоном. Биҷиқен, успеть мекунем, беҳтарин мешавад ку. 19 нафар шид, шоҳ ҷоиза дора. И видеош дар телефони тасай. Я бор видеоша мон майшон бутам. Видеоша я бор мон. Фархор салом, ака, номерои акои Абдуллоро мегуфтен. Но Абдуллои ҳиҷомара, акаҷон, куҷо бирем? И дар Душанбе ай, дар Душанбе ҷое ки арзон эс, як ҷои нав ҳуй шудагиан, медро мебини, видеоям калонай. Ӯ якум да меравад. Чо рафтеси ти онҷо? Намехелмо? Эна. Ира нигоҳ кун. Ира би, ина дарья сумон ки метад ира би. Ина ай ҳисоби мо ина як попшиш мегирем, қати як кирта я буруг инами ятим да ай ҳисоби арзон эс хайр мешавад дар ин моҳи шарифи Рамазон, иншаалло. 150 сомон да як сар форма. Инами як сар форма, ина нигоҳ, 150 сомон. Бовар мекунем, бародарони азиз, дар 150 сомон суми як буруг доли. Баъзе нафар мега хеле сифат пифат, алҳамдулилло, сифаташ аҷоибот, ине ки баъзан вақт шароит маҷбур мекунад, беҳтарин. Охи баъзе нафар ҳастанд, ки надоранд он шароитеро, ки мисол бигиранд дигар нарх навода. Бачаҳо, 178 нафарен, дастгирӣ бениҳоят сис. Ира бинен, нав 22 нафар лайк мондагия. Ҳамида қина ягон лайк мондан, бародарони азиз. Ина ассалому алайкум, комментария нависора нигоҳ, машаалло. Ина ана ай комментария нависо зур, ҳозир баъд интихоб мешава. 22 нафарен, 200 нафар дар эфирем, бародаро, дар номтон ҷоном. Я ҳама каса як дастгирӣ кунем, дорен ҳамин видеода ку ки ами 200 нафар ку ки 100 та лайкш мекунем, ма медорам дар инҷа нигоҳ кардан мегирам. Бина, рафтем, 22 нафар, 23 та. Э бача, бародарони азиз, 200 нафарем, ҳеҷ зихм кардем, ки иқа дастгирӣ сиз кардесем барои як эфир мондан. Ози видео ним соат пас ҳуй мешава. Абдуллоҷон, чӣ хеле? Ассалом гу бачаҳора, ассалом гу, тари гап назохи. Ид да хона бием бугу. Гап за, бачаҷон. Ид да хона биена. Ид да хона да бобо чӣ гирифта? Чормағз гирифта? Ҳа? Бо чӣ гирифтагиай? Тухмам дорем? Ҳа? Ҳа? Ид гардак мекунӣ? Подписчикора мегӯ, ки хонаотон куҷо дай ид бием? Ҳа? Бародаро, оли рӯзи идам навори идона мекунем барои ҳар яке шумо, тамошо кунен, роҳат кунен, бениҳоят зури бад мешавад. Лайко систай, бародарони азиз, дар номтон ҷоном. Э бача, ҳамида будро як биҷиқ, 224 нафарин. Э бача, ина агар хира боша, ина инами ютуб канали мо медрой, ина срочно якум видео ҳамияй, якум видео ҳамияй, бародарони азиз. Ина медроем, 26 нафаре, як мотивация бутем ку ай 224 нафар нахо ҳамиҷа дастойни подписчик набошен, дар номтон ҷоном, ки як хизмати бародаронара накунен. Ку чанд кас ши? Эй бача, олиам 26 нафаран. Э дар номтон ҷоном, бародарони азиз, ҳозир ина соати 18:00 видео сар мешава, ҳама дар эфир бесенена, ки ба худо беҳтарин мешава. Дастгирӣ мекарден, бародарони азиз. Ай 200 нафар 20 нафар дуромаден, лайк мондагин. Ҳазор омад, бародарон. Ман хиёл кардам, ки ҳозир дар 5-10 минут эфир кардагим, ма 200-300 лайк мегира, ака. Ҳазор омад, гапто надорам. Иқа дастгирӣ, иқадар мотивация, я дастгирӣ чӣ буд, бародарони азиз?